бо ташкили як ҳамоиши сатҳи баланд дар Академияи Миллии Илмҳои Тоҷикистон рӯнамоии қисми сеюми китоби Душанбе қалби Тоҷикистон доир гардид ки дар он роҳбарияти вазорату идораҳо, ташкилоту муассисаҳои аҳамияти ҷумҳуриявӣ дошта, шоирону нависандагон, мақомоти иҷрои ҳукумати давлатии шаҳру ноҳия ва вилоятҳо ва дигар шахсони расмӣ иштирок намуданд. Китоби Душанбе қалби Тоҷикистон ба 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бахшида шуда, дар он дастовардҳои шаҳрдории пойтахт таи солҳои соҳиби истиқлолӣ инъикос гардидааст ва онро нависандаи нуқтасанҷ ва собиқадори мақомоти иҷрои ҳукумати давлатии шаҳри Душанбе Мирзо Амин Мирсаидзода китобат кардааст. дар китоби мазкур аслан дастовардҳои шаҳри Душанбе дар замони истиқлолият таҳти сарварии раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ва инчунин хизматҳои мондагори асосгузори сулҳи ваҳдати миллӣ, пешвои муаззам миллат ҷаноби олӣ Эмомалӣ Раҳмон, ки дар тӯли 30 соли истиқлолият ин шаҳри мо инқадар зебо обод шудааст. Дар он назари коршиносон аз ҷумла ходимони намоёни давлатӣ устод Саймумин Ятимов, Азим Иброҳим, Ширин Амонзода ва дигарон кӯтоҳ мухтасар дар васфи ободиҳои пойтахт сухан меравад ва бибинед ки имрӯз шаҳри зебои мо Душанбе хеле симои мутараққӣ дорад, дорои эстакада, хиёбону гулгаштҳои зебо, боғҳои мубарро ки дили касро мерабоянд ва муҳтавои китоб аз он иборат аст ки тамоми дастовард он чизе ки дар пеши чашми мо бунёд шудааст, мо шоҳиди анамин рӯйдодҳои навини замони истиқлол мебошем, ҳамон инъикос карда шуданд мухтасар. дар ҳақиқат таи чанд соли охир пойтахти мамлакатамон ба маркази чорабиниҳои сатҳи баланди фарҳангию сиёсӣ ва иҷтимоӣ табдил ёфтааст ки ин бо шарофати сиёсати дурбинонаву хиратмандонаи сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва талошҳои созандаву бунёдкоронаи раиси ҷавону некбини шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ рӯи даст омадааст. таъкид шуд дар ҳамоиш қайд гардид ки дар 5 солаи охир дар шаҳри Душанбе роҳу пулҳо аз ҷумла роҳи 2 ва 3 сатҳа мавриди истифодаи сокинон ва меҳмонони пойтахт қарор гирифт ки тавонист барои ҳалли мушкилоти роҳу коммуникатсия дар шаҳри Душанбе нуқта гузорад. ба таъкиди муовини раиси шаҳри Душанбе Дилбар Одилзода, дар зарфи 3-4 соли охир дар шаҳри Душанбе беш аз 250 майдончаҳои варзишӣ сохта ба истифода дода шуда, дар як муддати кӯтоҳ боғҳои нави фарҳангӣ фароғатӣ мавриди истифодаи сокинону меҳмонон қарор дода шуд. дар ин давра ҳамчунин даҳо муассисаҳои нави таълимӣ мавриди истифода қарор гирифта, барои илмомӯзии хонандагон тамоми имконатҳои муосир фароҳам гардидааст. китоби Душанбе қалби Тоҷикистон низ дар асоси мақолаҳои роҳбарияти вазорату идораҳо ва фаъолони ҷомеаи башарӣ таҳия гардида, ҳамакнун аз 3 ҷилд иборат аст ки доир ба пешравиҳо ва дастовардҳои солҳои охири шаҳри Душанбе ва корнамоиҳои роҳбари ҷавону боистеъдоди он муҳтарам Рустами Эмомалӣ нақл мекунад. яъне метавон гуфт ки бо мутолиаи китоби Душанбе қалби Тоҷикистон нисбати пойтахти тоҷикон шаҳри Душанбе тамоми маълумотҳоро дарёфт намуда, аз таърих ва дастовардҳои имрӯзаи он баҳравар гардид.